Комроншоҳ Юсупирён паҳлавони номдори тоҷик дар мусобиқаи байналмилалии Гран-при ҷудо, ки дар шаҳри Анталия, Туркия, шоми имрӯз 8 апрел ба поён расид, дар рақобатҳо дар вазни зери 90 кило медали тилло ба даст овард. Комроншоҳ Юсупирён, ки дар рӯзи охирини мусобиқа 8 апрел вориди сабқат шуд, бар 4 рақибаш пеш аз муҳлат ва бо баҳои баландтарин Иппон пирӯзӣ ба даст овард. Ӯ ки дар асоси қуръакашӣ дар даври аввал озод буд, дар даври дуввум бар Самули Витанен пирӯз омад. Баъдан ӯ Солтон Броунро аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шикаст дод ва ба даври ниманиҳоӣ рӯ ёфт. Юсупирён дар қувваозмоии ниманиҳоӣ Маҳмадалӣ Маҳдиевро аз Озарбойҷон мағлуб кард ва ба финал баромад. Рақиби ӯ дар қувваозмоии ниҳоӣ қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2017 Немания Маҷдов аз Сербия буд. Қувваозмоии ҳалкунанда бо пирӯзии паҳлавони тоҷик хотима ёфт. Ҳамин тариқ Юсупирён бо медали тилло ва Маҷдов бо медали нуқра мукофотонида шуданд. Зимнан дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо, ки соли гузашта дар Анталия баргузор шуд, Комроншоҳ Юсупирён медали нуқра ба даст оварда буд. Ӯ пас аз ду пирӯзӣ бар рақибонаш аз Туркия ва Кореяи Ҷанубӣ дар даври ниманиҳоӣ бар Магомедов русиягӣ дастболо шуда ба финал баромад. Вале Юсупирён дар қувваозмоии ниҳоӣ аз куштигири муғул Алтанбагана Гантулга мағлуб гашт ва мақоми дуввумро касб намуд. Зимнан Гантулга дар мусобиқаи имсолаи Гран-при ҷудо дар Анталия мақоми ҳафтумро соҳиб шуд.